санъати рақс пеш аз ҳама гуфтан лозим аст ки ин яке аз санъатҳои қадимтарин ба шумор меравад. нест инсоне ки мусиқиро дӯст надорад, рақсро дӯст надорад, сурудро дӯст надорад. ин ба ҳама маълум аст. рақс ин як ҷиҳати тарбиявӣ медиҳад, ҷисман инсонро зебо мегардонад ва дар бораи рақс умуман гуфтугузор карда гузарем. хеле ҷиҳатҳои фоидаовари онро ҷустуҷӯ кардан мумкин аст. инсонро тарбия мекунад, дар куҷо чӣ хел нишастан, чӣ хел хестан, ин ҳама инро рақс тарбия мекунад. сабаби интихоб кардани ин касби ман ҳамин аст ки ман дар як ҳавои санъаткорон гӯё ки тарбия ёфтаам. модари ман Боғигул Давлатова он кас ҳунарманд буданд ва оилаи мо бисёр оилаи калон буд. мо аз 10 нафар фарзанд иборат будем. модарам ки дутор навохта суруд мехондам. мо дар ҳамин ҳавои санъаткорон ба воя расидем ва дар таҳти сурудҳои модарам рақс мекардем, суруд мехондем ва ҳамин сабаб шуд ки ман ҳамин санъатро интихоб кардам, касби дӯстдоштаи ман шуд дар оянда. ба воситаи телевизион нигоҳ мекардам. аввалин ҳамин омӯзгорони ман гӯё ки телевизион буд. дар он ҷо ҳамин рақсҳоро тамошо карда ҳавасам меомад ки чӣ хел инҳо зебо ҳастанд, чӣ хел хушрӯй рақс мекунанд. санъаткорони хориҷӣ низ, рус низ фарқ набуд. ман ҳамаи онҳоро аз онҳо чизе омӯхта ба худам мегирифтам. оилаи мо аз 27 нафар иборат шуданд. келинҳо, домодҳо, набераҳо, модарам. ҳамин хел мо ансамбли оилавӣ ташкил кардем ки номашро бахт мондам. 3 маротиба дар шаҳри Москав мо дар ҳайати оилаи худ дар он ҷо дар конкурсҳо иштирок кардем ва дар конкурси байни 15 республикаи собиқ иттиҳоди шӯравӣ ҷои дуюмро ишғол кардем ки ин як шаъну шараф буд барои тоҷикистони азизи мо. ман 7-ум фарзанд будам дар оила ва модарам ҳамаи чиза ман ба ту мехарам, медиҳам, чизе ки хоҳӣ ман иҷро мекунам. ҳамин касби худат напарто. ҳамин дар саҳна баромада рақсидани ман ба модарам як рӯҳ, як саломатӣ мебахшид. ҳамин намедонам чӣ хел ҳамин саршори хандаю мешукуфтанд модарам аз оне ки манро дар саҳна медиданд ки ман мерақсидам, хурсанд мешуданд. ман аслан барои модарам ҳамин касба ман интихоб кардам. ҳатто дар як чорабинӣ модарам гуфтанд ки агар ту рафта ҳамон чорабинӣ ба рақс накунӣ, ман бемор мешавам, ман зиқ шудам, ман мегирям. ман гуфтам очаҷон, ман меравам ҳамин чорабинӣ ба ҳамин мерақсам, лекин шумо ба ман чӣ ваъда метиҳед ба ивазаш? баъзан агар ки бемор будан каме, ту агар ҳамон чорабинӣ ба рақс карда биёӣ, ман туро бо рақс пешвоз мегирам, асоямро мепартояму рақсида туро пешвоз мегирам. шуд ҳамин гапатон ба меистед? гуфтам очаҷон. ҳа, ман рафтам ҳамон ҷо, рақсидам. баъд аз чорабинӣ омадам ба хона. модарам ҳамин хел рақсида мана пешвоз гирифтанд. ман ҳамин бинед ки чӣ хел ба саломатии одам фоидаовар аст касби рақс. оилаи мо аз 27 нафар иборат шуданд. келинҳо, домодҳо, набераҳо, модарам. ҳамин хел мо ансамбли оилавӣ ташкил кардем ки номашро бахт мондам. 3 маротиба дар шаҳри Москав
мо дар ҳайати оилаи худ дар он ҷо дар конкурсҳо иштирок кардем ва дар конкурси байни 15 республикаи собиқ иттиҳоди шӯравӣ ҷои дуюмро ишғол кардем ки ин як шаъну шараф буд барои тоҷикистони азизи мо. ҷангҳои бемавриде ки дар саросари кишвари мо шуд, яке аз бародарони ман иштирокчии ҳамин ансамбл кушта шуд. раҳмоналӣ давлатов мегуфтанд, ӯ дар ҳамин соҳаи санъат кор фаъолият мебурд. вай ҳам ва умуман бисёр аъзоёни оилаи мо дар санъат, системаи санъат кор мекарданд. ҳамин ҷо ҳоло агар шумо суратҳои ҳамин театри моя назар кунед, он ҷо сурати бародарам, бародари калониам, шавҳари ман, он касам сардирижори театр, роҳбари бадиии театр шуда кор карда, фаъолият бурдагиам дар ҳамин театр. ва умуман чанд узви оилаи мо дар ҳамин ҷо суратҳояшон аз зани бародарам хатича ализода ҳамин ҷо суратҳошон овехта шудааст. сабаби асосияш он буд ки чанд узви оилаи мо аз байн гузаштанд ва он реша қувваи асосие ки ҳамин ансамблро дошта меистод ин модарам буданд. баъди аз байн рафтани модарам ҳама пароканда шуданд. бадияш ҳамин ки ҳамин халқи мо ҳамин хел рақосаҳоро қабул мекунад. масалан ман агар дар маъракае ки мисол ман ташкил кунаму ҳамин хел инсон омада, ман илтимос мекунам ки ҳамин хел инсон рақс накунад. умуман ман шарм мекунам аз ин кор. чаро бачаҳои мо ҳамин чиза қабул мекунанд, боз рафта бо ҳамин хел инсонҳо рақс мекунанд. охир ояндаи худро онҳо фикр намекунанд ки шояд ҳоло ҷавон ҳастанд, ин чиза баъд аз 10 сол 15 сол соҳиби фарзанд мешавад. ин ба навор гирифтагиҳо як рӯз фарзанди онҳо тамошо мекунад. ин чӣ мегӯяд ба модари худ? модар имрӯз зан модар тарбиятгари фарзанд аст. ман соҳиби 3 фарзандам дар хона. касби маро фарзандони ман хеле ҳурмат эҳтиром мекунанд. ман бисёр ба Малика Қаландарова бисёр шуғл доштам ба рақсҳои он кас. бениҳоят дӯст медоштам санъати рақси он касро. барои ман гӯё ки олиҳа он кас буданд. ба ман наздик буданд он кас. санъати рақси он кас ба санъати рақси ман ки аз ҷиҳати техникӣ ва чӣ хел пурқувват будам, ман ҳамин техникаи он каса ман дар болои худам кор кардам бениҳоят. ҳозир Хайри Ватанова бениҳоят санъаткори хуб ҳастанд. бисёр ба ман мақбул, ман ба ҳамаи халқи Тоҷикистон маъқул аст. инҳо бисёр буданд рақосаҳо. Зулфира Ҳасанова аст. инҳо ансамбли дар ансамбли хизматнишондодаи Лола кор мекарданд. ҷавонӣ дар вақти ҷавонии ман ансамбли Лола вуҷуд дошт ки Ғаффор Валамазода роҳбари ин ансамбл буданд. аввалин ансамбли дар республикаи мо ман мешинохтам ин ансамбли Лоларо. дар мо ҳаст ҳамин хел санъаткорон ҳаст, фақат онҳоро дастгирӣ шояд намекунанд. шояд ҳамин конкурсҳое ки дар байни ноҳияҳо мегузарад, агар мутахассисон ягон бригадае ки бошад ки ноҳияҳо ба гашта вай кунад, меёбанд. ҳаст ҳамин хел фақат дастгирӣ кардан дар кор, онҳоро ба рӯи саҳна баровардан дар кор, тарбия кардан дар кор. ҳастанд.
мумкин аст ёфтам. Синфи дуюм будам. рақси аввалини ман дар студия телевизион ба навор гирифта шуда буд ва хеле тарсида он рақсо иҷро карда будам. аз ҷиҳати оне ки студия телевизион ин қадар аппаратураи зиёд дорад, ин қадар чароғҳои зиёд дорад, бисёр тарсида будам ҳамон вақт. чун дирӯзакак дар хотирам ҳаст ҳамин рақс, ҳатто ҳаракатҳош дар ёдам ҳаст ки ман чӣ хел рақсида будам ҳамон вақт. ин касб ба ман имконият дод ки ман ба тамоми дунё ба дигар нигоҳ назар кунам. чунин давлатҳои бузурге ки мисли Германия, мисли мисол Яман, Афғонистон, шаҳри Полша, Чехословакия, Болғория ва хеле кишвари Русия, тамоми ин хушбахтиҳое ки ман дар сафарҳои ҳунариам дидам, инро бо ягон чиз харида намешавад. ин барои ман як таърих аст, ин барои ман як хотираҳои нек аст ки ман ин қадар кишварҳоро бо ҳамин касби худ сафар кардам ва миннатдорам аз халқи худ, аз кишвари худ, аз роҳбари давлати бузургамон тоҷикистонамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, президенти кишварамон ки чунин имкониятҳоро ба мо доданд. имрӯз дар ҳавои тинҷию амонӣ зиндагонӣ мекунем. хеле миннатдорам. خدای بر تو باد که بیچارگان را یاوری مویی در تیفلی شد سفید حالا مویی تو هم گشت سفید همه داد یزدان است چرا بیداد میکنی بر داد ایزد و پرسیش سر نهادم ای دستگیر بندگان عذر من بپذیر از او مهربانتر دایه نیست مهر تو در آن پایه نیست من بد کردم من تو نیک بکن من پرگناه رو پیرم زمانم مسئول هر یک خواهش رو با جان و دل اجرا کنم